Муҳтарам дӯстдорони Барселона, дастаи Каталония айни ҳол мушкилии калон дорад, ҳам аз ҷиҳати молиявӣ ва ҳам аз ҷиҳати кадрӣ. Барои ҳамин даста қарор баровард ки таҳфифи калон гузаронад то ин ки пул кор кунад ва бозингарони нав харад. Аввалан дараҷа Неймарро. Дар трансфер қариб ҳамаи футболбозон гузошта шуданд ба ғайр аз Месси, Де Йонг ва Тер Штеген. Имрӯз канали Барса TG маълумоти пурра медиҳад ки тобистон дастаро тарк мекунад. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. барои дастгирии канал ва тез баромадани видео ба ссилкаи комментария БУДА даромада бо промокоди Барса TG дар аввалин пардохтатон соҳиби $100 шавед. дастгирии шумо пешравии мо. Усман Дембеле хариди вингери фаронсавӣ намунаи ибрат шуд. ин маънои онро дорад ки скаутҳо ва роҳбарият кори худро иҷро карда наметавонанд. Барселона барои Дембелеи ҷавони 125 миллион евро сарф кард. ӯ дар топ уровен ҳамагӣ як сезон бозӣ кард. дар маҷмӯъ дастаи каталонӣ соҳиби футболбози мушкил шуд бо ҷароҳатҳои вазбин. дар ин сезон ҳамагӣ дар 9 бозӣ иштирок намуд то он вақте ки боз травмаи навбатии худро гирад. ҳозир бозингари фаронсавӣ 56 миллион евро арзиш дорад ва Барса тайёр аст ӯро фурӯшад. мушкили дар он аст ки Дембеле ба монанди Каутино гаравгони нархи худ шуд. тибқи маълумоти охир ба бозингар Арсенал довталаб аст ки онҳо ивазшавандаи Абамеянг ё мумкин Пепе кофта истоданд. дастаи каталонӣ бо дилхор роҳ тайёр аст Усманро фурӯшад то ин ки музди меҳнати даста кам шавад ва пули ба дастовардаро ба бозгашти Неймар равона кунанд. Иван Ракитич бозингари хорватӣ дигар дар нақши дастаи каталонӣ намедорояд ва бо эҳтимоли зиёд сезони навро дар дигар даста оғоз менамояд, лекин дар кадом даста ҳоло маълум нест. созишномаи Иван то тобистони соли оянда фаъолият мекунад ва ӯ 32 сол дорад. барои ҳамин Барса ба ӯ шартномаи нав пешниҳод нахоҳад кард ва кӯшиш мекунад ки ӯро фурӯшад, дар ҳоле ки дар формаи хуб қарор дорад. довталабон ба позашини бисёранд. ба ӯ ҳавасманд аст Севилья, Интер, Ювентус, Наполи, Тоттенхем ва ба гуфти як хеле сомонаҳо ҳатто Ливерпул. сомонаҳои наздики даста мегӯянд ки Иван бо ҳама гуфтушунид гузаронда истодааст ва мехоҳад то анҷоми карьераи худ шартномаи беҳтаринро ба даст биёрад. нархи Ракитич 20 миллион евро мебошад. Артуро Видал бозингари чилавӣ яке аз он бозингароне мебошад ки бо эҳтимоли 90% Барсаро тарк мекунад. ӯ хело боз мешавад ки аз вазифаи худ дар даста розӣ нест ва боз ӯ бозингари замена мебошад. дар ҳисоби Видал 6 гол ва 3 паси головар аст ва шартномаи ӯ 30 июни соли 2021 ба анҷом мерасад. Барселона бошад хоҳиши дароз карданро надорад. позашиник ба наздикӣ 33 сола мешавад ва дастаи каталонӣ бошад тобистон мехоҳад ҳаяташро ҷавон кунад. барои ҳамин Артуро ба худ дастаи нав мекобад. бо эҳтимоли бозингари чилиявӣ ба Италия бармегардад ки дар он ҷо дар Ювентус ҳунарнамоӣ мекард ва бисёриҳо ӯро дар он ҷо ҷавон меҳисобанд. Видал ҳамагӣ 11 миллион евро арзиш дорад ва аз пушти ӯ ними дастаҳои серия А қаторанд. Барса мехост Артуро дар трансфери Мартинес ҷамъ созад, лекин айни ҳол ба Интер ин чиз шавқовар нест. Филиппи Каутиньо бозингари бразилӣ ба фикрам ҳеҷ гоҳ Барсаро тарк нахоҳад кард. дастаи каталонӣ дар вақташ барои футболбоз 145 миллион евро дода буданд ва ӯ ба стили клуб мутобиқ наомада дар як сезон фурӯ рафт. ҳатто иҷора ба ӯ ёрӣ нарасон. бавария эълон кард ки Каутиньоро намехарад. айни ҳол ба вингер якчанд дастаҳои премер-лигаи Англия ҳавасманд аст ва Барселона ният дорад ки ӯро пурра мехаранд. гап дар он аст ки дастаи каталонӣ мехоҳад аз фурӯши Филиппи 80 миллион евро кор кунад. на Челси, на Лестер ва на Тоттенхем хоҳиш додани ин маблағро надоранд ва мехоҳанд ӯро ба иҷора гиранд. нигоҳ карда ба оне ки ҳозир Каутиньо 56 миллион евро арзиш дорад, роҳбарияти Барса ё ин ки нархашро паст мекунанд ё ин ки ӯро дар даста нигоҳ медоранд то соли 2023. дуюм вариант барои онҳо беҳтар мебошад. Самуэл Умтити нигоҳ накарда ба созишномаи ҳозираи Умтити, ӯ тобистон дастаашро иваз мекунад ва на ба розигии худ. бозингари фаронсавиро аз ҳайати асосии даста майда ва бо боварӣ ҳамватани ӯ Лангле гирифт ва бозии Самуэл низ ба мисли пешина нест. Барса аз ҳимоятгар розӣ нест ва ӯро намеқапад агар ба бозингари фаронсавӣ харидор пайдо шавад. ба Умтити Наполи довталаб буд, аммо онҳо аз ин чиз даст кашиданд аз сабаби нархи баланд. Самуэл 32 миллион евро арзиш дорад ва дастаи каталонӣ ният дорад ки ӯро дар трансфери Неймар ҷамъ созад, барое ки Барса тайёр нест барои бозингари бразилӣ 150 миллион евро зиёд пардохт намояд. Антуан Гризман
бозингари фаронсавӣ айни ҳол уровни худро нишон надода истодааст, ки ӯро барои ҳамин чиз Барса харида буд. 14 гол ва 4 паси головар дар 37 бозӣ на мухлисонро писанд омад, на роҳбариятро. Нигоҳ накарда ба оне ки роҳбарият намехоҳад ӯро фурӯшад ва мегӯяд ки ба ӯ вақт лозим аст барои мутобиқшавӣ, дигар дастоҳо ба ӯ нишона гирифтаанд. ПСЖ ва Манчестер Юнайтед ҷиддиёна байни худ барои бозингари фаронсавӣ рақобат мебанданд, ки ӯ 96 миллион евро арзиш дорад. Барселона он қадар хоҳиши ҷудо шудан бо футболбози нави худ надорад, аммо аз ёд мебарорем ки нақши асосии даста Неймар боқӣ мемонад. Агар дастаи Испания Антуанро дар трансфери Неймар ҷамъ созад ё ин ки ӯро фурӯшад, то ин ки маблағи ба дастовардаро барои хариди бозингари бразилӣ сарф намоянд, то воситаҳои ахбори оммавӣ боварӣ доранд ки ӯро ба трансфер мегузоранд. дӯстон, чӣ хеле ки дидед тобистон ҳаёти Барселона метавонад тамоман дигар шавад. Ҳоло маълум нест ин дигаргунӣ ба онҳо хурсандӣ меорад ё ин ки не, лекин моро трансферҳои шавқовар интизор аст. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Киро бояд Барса фурӯшад ва киро дар даста нигоҳ бидорад? ҳатман фикри худро дар комментария нависед. ба ҳамин видео имрӯза тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. бо шумо мисли ҳар вақта буд Муҳаммад Гаиров. Хайр дар паноҳи Аллоҳ.